курси имрӯза доллар ба тоҷикӣ $1 11 сомон мешавад. Яъне ма дар байни 3 рӯз $6 26 сент кор кардам. 70 сомони тоҷикӣ мешавад дар байни 3 рӯз аз ҳамин сайт. бисёр одамо дар бораи ҳамин сайт дар тай комментария бисёр нависанд ки чӣ хеле дар ин сайт кор кунем ва чӣ хел бисёр пул кор кунем. бо диққат тамошо кунед, ҳамаша якта ба якта мефаҳмонам, шуморо ҳамин хел бисёр метавонед кор кунед. ин сайтҳо регистратсия кардан осон, кадоме ки регистратсия карда медонад чӣ хеле регистратсия кунад. Эмейлта мезанӣ, паролта мезанӣ, регистратсия мекунӣ, дар почта эмейлет код меомад, дарои подтвердид мекунӣ, сайт тайёр мешавад. вақте ки дар сайт даромадем, главни ҳам хеле вақте ки дар инҷа нависаги сингуп бай медароем, главни экран медарояд ва дар инҷа се точка бай медароем барои скачат кардан. бо диққат тамошо кунед ки кадоме чӣ телефони дора, андроид, линукс, айфон, чӣ телефони дора, ҳамуро скачат кунад. дар инҷа ҳамаш ҳаст. вақте ки шумо андроид доред, ҳаматон не андроида скачат мекунед. вақте ки скачат кардем, программа дар телефонтон намхели установид мешавад. вақте ки дар ҳамин даромадем бародаро, дар ҳамин ҷа эмейле ки дар ҳамун сайт регистратсия кардем, ҳамун эмейламоне худаш автоматически пайдо мешавад, нахел подключено мегардад дар тори телефон. вақте ки ба ин сайт даромадем, дар боло сурати настройка ба настройка медароем, дар ин ҷа мебинем сеттай. якумша подключит кунем ва сеюмша, барои ки дуюмш дар кор нест. азбаски аз ман подключит кардааст, нишон намедиҳад чӣ хел подключит карда мешавад. вақте ки шумо даромадед, дар онҷа галочкаро гирён кунед, якуму сеюмша тамом, дуюмш дар кор нест дига. барои сайта хуб регистратсия кардан ки бисёр ғамтон ната ва бисёр пул кор кунед, медароем ба настройкаи телефон. ба настройкаи телефон даромадем, ба поён мием, ай ҳаматонда ҳамхели биометрияи безопасност нависагие. фарқ надорад ҳам безопасност дар куҷои нависагие, ба ҳамун дароен ва дар инҷа мебинем Google Play зашита нависагие. ҳаматонда ҳамхели нависагие. ба Google Play зашита дароен. вақте ки даромадем, дар ҳамин ҷа мебинем ки ҳамин сайти Peer to Profit дар ҳамин ҷа, яъне угроза нависагие, яъне мошенничество. не бародаро, инҷа удалид нависагие, ира удалид накунем, барое ки телефон бисёри бад ҳамхели мекунад. барои ира гум кардан дар ин тор сурати настройка ба настройка медароем. дар ин ҷа мебинем ҳамаи галочкаҳое ки гирёне ҳамаша мекушем, барои ки ҳамин программа дар телефонмон бисёр ошибка пайдо накуна, ғамо ната ва мо бисёр пул кор кунем. вақте ки шумо программаро запустид кардем, дар тори телефонатон подключено нишон диҳад, аллакай шумо сайти шумо ба пул кор кардан шурӯъ кардааст ва шумо аз ин ҷо метавонед бинед чӣ қадар пул кор кардаед. ман дар байни 3 рӯз $1.5 кор кардам ва аз реферал $4.76 сент, обши $6 26 сент кор кардам. барои пулро гирифтан медарем ба виплата заказ. дар ин ҷо аз $2 дар киви кашлок ва юмани метавонед шумо гиред. барои пулро гирифтан ба болои киви кашлок зер мекунем, ба поён меравем, дар ин ҷа номери киви кашлока мемонем, б плюс мемонем, б плюс заказат виплату. дар почтае ки регистратсия кардем, дар ҳамун код меояд, медароем кода мегирем, ин ҳам хеле код меояд, кода копировать мекунем, даромада дар ин ҷо мемонем ва снят средства мекунем. мебинем пул дар чӣ қадар мегузарад. соат 10:26, соат дар ман 10:26, мебинем дар чӣ қадар мегузарад. бародаро, аз байни 2 минут гузаштак пул дар баланси ман гузашт, $487 рубл медароем ба киви кашлок. ина чӣ хеле ки мебинем, $487 рубл дар баланси ман гузашт дар байни 2 минут. ман аз ин сайт бисёр пул гирифтам, кадоме ки медонад як видеои дигар дар бораи ҳамин сайт карда будам. чӣ хел аз рефералка бисёр пул кор мекунем, кадоме ки YouTube канал дора ё ки Telegram канал дора, силкаи рефералкаша дар ҳамун сайт партояд, шахсоне ки дар ҳамин ба силка ҳамин регистратсия мекунанд ва ин метавонад аз ҳамон сайт пул кор кардан гирад ба процент, 50% платид мекунанд. барои силкара гирифтан медароем, маи реферали медароем, дар ин ҷа силка якиме ки мебинед, ҳамин силкара копировать мекунед, дар ҳамин сайтотон мепартоем, барое ки одамо даромада регистратсия кунанд дар ҳамин сайтҳо ва шумо 50% кор мекунед. бародаро, як чиз дига нагуфта намонад ки ман дар байни 3 рӯз $1.5 кор кардам, ин ҳисоби интернета. интернети кадоме чӣ хеле ки бошад скорсаш ҳамон қадар бисёр кор мекунад.
ман дар байни 3 рӯз ина $1.5 кор кардам, ай рефералка $4.76 сент кор кардам. Дар байни 3 рӯз и ҳисоби интернете, барое ки рефералкаи ман иҷа 496 та реферал дорам. бародаро, иҷа гап дар интернете ки скорости интернети кадоми чӣ хеле боша. скорости интернети ман 7 мегабайт секунда барои ман дар 3 рӯз $1.49 сент кор кардам. просто дароин регистратсия кунед, дароин запустед кунед, дар тори телефонатон подключено нишон додагиай ва шумо метавонед ҳамин хел кор кунед.